салому дуруди бепоён ба ҳар яки шумоён дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бародаро, дар навори имрӯзаи мо галпартоӣ бо узор невалик ва бисёриҳо савол медоданд ки ҳамин гала бисёртарак дар қишлоқ мепартоянд бародар ё ки шаҳрда, ва вибри ҳаре одам ҳар хеле бародаро бисёртарак мо нисбат ба қишлоқ дар шаҳр ё ки Ҳисор ё Вон амҷода бисёртарак мерем ҳамин гала мепартоем. Ина бародарои хона 2 килои пакиловка заагӣ эмулсия кардагӣ тайёрае ва айболош ман гали номери 34 ба свети сиёҳ қадохоҳат гал мепартом ва тарзи коркардаш ба чӣ хотир несте бародаро ки ча ман хидмтоха бисёртарак галпартои хидмтоха мерам дар айдорун қулф мекунам кор накардан мегирам ки ҳеч кам ишат накунад ғамам ната ба ҳамин хотир тарзи коркардша навор кардан наметавонам. ва ина бародаро мо гала партофтем гали номери 34 свети сиёҳ қатӣ колери номери 21 қатӣ задагием ва бисёриҳо мепурсиданд ки дар як хона чанд қа эмулсия мерава ё чанд дона колер мерава. ҳар гал ҳар намуд расход дорад бародаро. инами гали 34 и расходи камтаракай 6 колер 1 литри эмулсия 1 қатӣ клепева дар и ҳам веранте ҳам калидор воруяй веранд 6 ба 4 паҳми 4 дарози 6 дар 6 ба 4 6 дона колер 1 литр эмулсия 1 қатӣ клепева рафтагиай ва 1 сатҳи лаки 5 литраи декоративни лак 6 дона зарҳали дигар қатӣ ба чӣ хотир 1 сатҳи 5 литра рафтагиай ки мо 2 слой задагием ишлоби конкрет набия моишим бия ва касоне дига ҳама хеле гало маъқуле метавонед дар ҳамин номери болои экран мондагӣ дар ватсапи мо бинависонед. нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷоеда боша ремонт мерем. фақат як хона не 2-3 хона боша раҳои дурда баъд ремонт мерем бародаро ва дастгира фаромӯш намекунем лайкҳоро мемонем ва касоне ки меҳмоне дар канал обуна мешем ва худованд нигаҳбон бошад. ҳар яки шуморо то навораи оянда.